саволи навбатӣ. Али аз Ҳиндустон ҳоло дар Қирғизистон зиндагӣ мекунад. Ӯ мепурсад, донише ки мо дар ин дунё меомӯзем оё дар охират фоида дорад? донишро метавон ба таври васеъ ба ду гурӯҳ тасниф кард. аввал ин дониши маънавист, дониши дин. дар ин бахш аз он, яъне барои шумо воҷиб аст масалан чӣ гуна намоз хондан, дар бораи рӯза, дар мавриди закот. пас шумо бояд ин донишро дар бораи ибодати Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло донед. тоифаи дуюм ин дониши дунявӣ аст. илмро метавон ба таври васеъ ба се тоифаи дигар тасниф кард. якум он илмест ки туро аз Аллоҳ дур мекунад, масалан омӯзиши мусиқӣ. ин илм барояд ҳаром аст, зеро он туро аз дин дур мекунад, туро аз Аллоҳ дур мекунад. дуюм дар илми дунявӣ он илмест ки туро аз Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло дур намекунад, на туро ба Аллоҳ наздик мекунад, на дур мекунад. ва ин мубоҳ аст, ихтиёрӣ аст. агар ин илмро ба даст оварӣ савоб аст, аммо наомӯзӣ гуноҳ намегирӣ. сеюм дар илми дунявӣ ин аст ки илме ки туро ба Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло наздиктар мекунад. масалан илми соинсро меомӯзӣ то ба ғайримусалмонон даъват кунӣ ва ба онҳо далел оварӣ бо зикрҳо ва нуқтаҳои илмие ки дар Қуръони Карим омадааст. иншааллоҳ агар бо ин ният илм омӯзӣ, иншааллоҳ савоб мегирӣ. ин илми рӯҳонӣ ба ту дар охират кӯмак мекунад. илми дунявӣ агар туро аз Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло дур созад, ба ту кӯмак намекунад. агар туро ба Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло наздик кунад, пас иншааллоҳ ин илми дунявӣ ба ту кӯмак мекунад дар охират. агар илми дунявӣ туро ба Аллоҳ наздик кунад, савоб аст, аммо туро аз Аллоҳ дур накунад, мубоҳ аст, яъне ихтиёрӣ аст.